Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз интернет-магазини як апаи азизмона барои шумо шинос мекунам аз шаҳри Самара. Ана михел либосҳои детски мефурӯшанд. Он чизҳое ки шумо дар экран мебинед, ҳамаи ҳамёра апаҷони мо дар хонашон доранд. И тариқи почта ба ҳамаи шаҳрҳо равона мекунанд. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои ҳами апаҷони Замира. бениҳоят инсони хубанд. Мо хеле ҳамсоҳбат шудем, қатишон беҳад хоксоранд. заказ мекунед духтарои азиз, ҳамон рӯз закази шумора равонатон мекунанд. дар якум комментария ссилкаи канал ютубшона закрепит мекунам, ҳатман дуроен подписатсия кунед. И нарху наво, размеру ҳамаша хучонгав задагиянд, тамошо кунед. либосошон чиста аз Турсия. Ман заказ кардам барои бачаҳо. Ма ҳамихе мо шинос шудем. Ма наёфтум, чанд какофтум барои бачаҳо. Ма либосои джинс наёфтум. як хақиқати ҳами апа шинос шудем ки ҳами хеле чизо мефурӯхтиянд. ма дар равона кардан дар давоми навор ма шумода нишон метиҳам дар танаи кӯдаком. ай ҳами апаи Замира ма харидорӣ кардагиям, пӯшондагием кӯдаком да ҳамаша бо хутон мебинед дар танаи кӯдакои ма хидам гирифта бигем качастфаша ба чашми хидам дидам ҳақиқатан да борошон нархош ай 500 рубл боло ҳай. Беҳад стилни, модни, брендовый формаҳо доранд. тамошобинони азиз, хоҳиш мекунам танҳо занҳо бинависен. шахсоне ки дар Самара ҳастен метавонен ки занг бизанен апаи Замирара хонашон биёен. кӯдаконтонда пӯшонда бо аз наздик харидорӣ кунен. танҳо занҳо, шахсоне ки дур ҳастен аз шаҳри Самара, ранги мо дар дигар шаҳрҳо ҳастен, метонен заказ кунен. тариқи почта шумода равона мекунанд. заказ мобайни ҳами 3 рӯз да дури дур 4 рӯз, 3 рӯз да мераса, ма да як дамда расид. обязательно айноми канали мо салом расондана фаромӯш накунед. боз ҳам ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. баъди аз Москва омадан тамошобино, як чанд рӯз шид ки навор набуд, беҳад саломатим безеб шид. намедонам барои чи як бора ҳамихе касали сахт шидам. дар ҳаққи ма дуогӯ бошен. алҳамдулилло хеле ва хеле ҳози хидмат беҳтар ҳис кардаистам. кӯдакора ки нигоҳ кард, бисёр нависте ки кӯдакора ки нигоҳ кард, бо як зан ҳамиҷа мо договор кардагем. кӯдакора нигоҳ мекуна, ҳамчу апа хоҳар шудагем ва ма ҳаққи мақсад фарзандои ма нигоҳ мекардагишона метимшона. болои ҳам узанак буд ва шавҳармам нигоҳшон кард, мақсад чи продукта ёки кӯдако садик ягончо дар кор мешид. дар ин ҳолат шавҳарам узанак дар хона, шавҳарам дар хонаи худшон зиндагӣ карданд дар дигар ҷо. и занак қати кӯдако чизе ки дар кор мешид меомад коршона буд мекард. ана мехед тамошобино, ма куҷое ки равам, ма ай ҷони хидм да ҷони кӯдакон барои ма азизтарай. ай дастаи ҳами дӯстдории фарзандома ҳами мебинам, бовар кунед ларзам мегирад кӯдакома. беҳад дӯстшон медорам, барое ки дар ҳама ҳолати зиндагӣ, дар пастиву баландии зиндагим дар бари ма ҳама вақт кӯдакои ма буд, фарзандои ма буд ки ғами дили мара бировардан бигем да, ғамбурора ки дил мегумшонам. тамоми бигем эҳсосоти хидма зинда будан, ма тамоми ҳастиёт ма бо фарзандом ма эҳсос мекунам, бе фарзандом эҳсос намекунам. ва ин гуна сафарҳое ки ма Москва мерам ёки Доғистон мерам, ягон ҷо мерам, албатта ин барои кори ма аст. ма айрӯи ҳами фарзандома мехӯронам, мепӯшонам. ана барои ҳами ма бояд ки равам, барое ки дар ҳами компания кор кардаистам. барои пешравии корам ма бояд равам, қати дигар лидерро шинос шавам. ва Москваш мо барои хонданӣ рафтем, развития человека буд. мақсад ҳами дар бораи мозг фақат гап задан, дар бораи ақл, дар бораи пешравӣ профессорҳои беҳад бақувват овардагӣ буд компания. ҳамаи уно бепул буданд, барое ки мо уҷа хӯрдем, зиндагӣ кардем. барои инаш ҳамагӣ 15 000, мақсад мо се рӯзда 15 000, ин ва пиши копейк. як гостиница худаш 7-8 000 агар гӯи нормально зиндагӣ кунам. ана мехед тамошобинони азиз, ма ҳамин номеро ма дар ҳами видеоҳо мемонам. хоҳ
ози тикток да кор кардестам, контакт да инстаграм да кушодагим канал кор кардестам. танҳо барои занҳо мемонам. хоҳиш мекунам мардои азиз нанависен да ватсапи ма. занг мезананд бесконечно ки ман биитак гуфтагим да ман занг назанен намебардорам зангошона. я сурати крем арое мекунанд, ма да ҳами крем дар кора занг мезананд, ман мекушам намебардорам, успед ҳам намекунам ҷавоб додан да хай кор кардестам, ҷавоб додестам дига шахсошда ҳақорат мекунанд, ҳақорат, реальни ҳақорат мекунанд ки ту номерота монди намебардорӣ. мардакои моро ҳақорат кунанд, мо ай мардакои дига миллатҳо чӣ бинолем? Ина рости гап. умара надонӣ, нашносӣ, я бор занг зади киштан сабр кутам, наистагӣ ответи додан метиҳам, надодам. охи барои занҳо мондагиам. ту чӣ ҳақ дорӣ ки я зани мардаки я зани дигара ҳақорат мекунӣ? ҳамун забоне ки ту дорӣ марам дорам, ман метавонам ҳақорат кардан, не ки ман ҳақорат намекунам. ман амуш бигем ки ҳақорат кунам, ай ту ягон камоӣ надорам, ман ай ту фарқ мекунам. мардакои ки инам хеле ай тарбия берунанд, хитона бидорен охи. бо ҳақорати шуморо занотон мебардорам, ман абсолютно намебардорам. ман дар зиндагӣ ҳақораткунак мехостум, дар ҳамун зиндагим тоқат мекардам. барои ҳамиқа хоҳиш мекунам мардакон нанависен да ман. тамошобино, ай интернет магазини як апай азизмон барои Муҳаммад Мустафо турецкий формаҳои джинс заказ кардам. ман наёфтам ягон магазино, ҳами магазинои брендои камҷо мегаштам, наёфтам. яке бинам ҳами интернет магазин да бидай. ана обязательно номерошона катива ёшон мемонам. номерошона мемонам, метавонем ки занг бизанем ё ки группаҳошон да добавить шавем. рӯи метавонем мебинем. тройка будан тамошобино, хулоса брук, майка и вай. брук, майка и костюм. Озиҳи када мебинем. не майкаш и чени Мустафоя ба фикрам. чени Мустафоя. бруки Мустафо. Олибиям да берунан мепушонам. Молодец. Костюмыш. Ходи пушонум шона ҳардушта баъд да таношон видео мекунам. иша падарка рӯй кадар ба фикрам. ами Муҳаммад Мустафо да заказ кадаги будам. ина хали интернет магазина айгиҷо мебинем ки бо падарка рӯй куна. барои Фотима нечхе ба зебаки аҷоибот остин калта. тунна каки тобистона ҳай турецкий. Машаллах. Ина тамошобино формаи Фатима. Красиво, Фатима? Беу утром без Мустафа. Ай Мустафа. Ма ишам буш. Ина. Бруки джинс. Майкаш. Аҷоибот сидаги аст. Стильный модный швак. Фатима,
Ай, Фатима вообще супер. Ajoyibot xushroq. Ченни танажай. Просто масолша гуфтам чанд солай тамом. Чон савдогаран медунан. Ина тамошабино костюми Бруки Мухаммад джинсовый. Тройка ана тамошабино тройка. بهت خوش رو ایستادگی ماشاءالله بچه مخدش با لباس زیبا اینا بروکش کتی вообще супер. Обязательно шмурам заказ کنیم пшаймон نمیشن. ای مصطفی را نشان دادم، ای فاطمه را نشان دادم. اینا ای محمد جون нравится? Красивый? До день рождения к другу дме пушиша. Почему я день рождения хайрат кадяна? Я только майку надену. Только майку, да, костюм не оденешь. Кани брор костюм та майка чхай сюдаги. На мушулах почему колон жде? Я еще выше вырос. В партии у меня было 135, я измерил в городской поликлинике номер 5, у меня 136. Мушулах, мушулах. Скоро будешь вещи мамой. Ассаламу алейкум тамошабинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Мо соқу саломат омадем ай шаҳри Москва. Да, соатҳои 5 саҳарӣ омадам. кӯдаку ҳама хоб будан. гуфтам ман имрӯз шума то бегаҳа имрӯз қати шумо вақтма мегзаронам. хулоса шавки хоб рафтагӣ набудам. хоб рафтам. ҳаво беҳад гарм буд. ҳозирам беҳад ҳаво гармай. оварақиёра бинед. рафтем бинед. муҳаммад мара ёд кадай рафтем. اینا در فرمای فوتبالیستی آوردم. اینا به حد همین فرمای دوست داشتن. ای بازار صدوات ناترال نیشه گرفتم بچه هم ده. ای همه قیمت شه ایجام چی؟ خلاصه پارکشان آوردم. با تو رفتن خیلی بازی کردن. شوهر ماشین پارک گفت که کنی رفت. موید پیش پارک فرو برد. گفت که شما روید مشمه میو. اینا میخه نمازی شام شده. اکو گفتم سالقینی بیایم با که امروز هوا 38 گرادوس بود. به حد گرم بود. Мотоцикл. ای دختره که میگه ای ماما ایتا красивая. دختر با همه خیلی خیلی چه خوش رو میبینه میفروشه. اینا میخه هم پارکی کلون اومده. اینو به حد Я тоже смотрела это видео. да. Мама там летала. Я хочу. Хочешь, да? Невай به حد страшный. маму карать штегим пшаймон. Я хочу поездку. Да, сейчас пойдем. То, что для детей, на всех сядем. На всех? Да. Мама, у меня походу вот это, батарейки закончились у пистолета. Это новый. Мы сарта паска дан. Ай, досториш на информошна пушидяна мада. Мустафа хушиш меирава барои футбол. Нағмачи. Анаша красавица. Пойдем, Асад, пойдем. Мам, я хочу на машинках покататься. Я тоже. Я тоже. Сначала надо билетики покупать. Чи? Летим.
جون دخترم چه قیودم کدای دست مسخت ده وی نمیتونم شبم را ده حقی و خی همش برای همیو جون کنی دخترم ده میگم یا کنی خیلی ماشین بخرم یا تیبه کوپلیو دختر جون یا تیبه تاکویا کوپلیو Иди сюда. А сколько стоит? Я хочу. Давайте. А на старше тоже можно? На черный? Да. Они сами управляют, что ли? Так, и так, с пультом тоже можно. Давайте с пультом, доченьки. Мухаммад, тебе вот этот можно. اینجا تماشابینان عزیز به نهایت موزیکای انگلیسی بود. نمیدونم چه خیلی بود баланд بود. все равно авторски права мешава. ака каналои мо купл кор намекунад жалоб мебиёя. ҳамин музикаҳо барои ҳамин қазоҳо ка киштам агане ки ягон ҷои вайш набуд музика мондагӣ буданд. кӯдако беҳад хирсанд, кӯдако беҳад бигем ки вақтошон хуш. барои апау хоҳарое ки комментарияҳои хуб менависанд раҳмати калон мепурсен дар ватсапи ма ҳазор раҳмат. лекин апау хоҳарои азиз чӣ комментария ки мехоҳен да ма бинависен дар таги ҳамин видеоҳом бинависен. комментария дар ватсап дар кор нестай. ман номерома танҳо барои кор дар компанияи фаберлик мондагиам. насиб иншоаллоҳ ман видеои ояндама чиста саволу ҷавоб мекунам ки шахсоне ки беҳуда менависанд, шахсоне ки ин рӯзо мара чӣ менависанд ва мехоҳам якчанд суханҳои худма гап занам. чиста саволу ҷавоб мешавад. шахсоне ки саволҳои худро надорен дар ҳамин комментария бинависен. бисёри аҳамият метиҳам. бисёр негативам ҳозир бисёр шудагиай реально негатив бисёр шудагиай ҳастан апау хоҳарое ки менависанд ҳақорат мекунанд. эру та сиёҳ кади намечинам хеле гапо менависанд. ман шуморо прекрасно мефаҳмам. ман шумода ягон чи противам гав намезанам барое ки вақте ки одам да пастияи зиндагӣ қин дора зиндагӣ сахт дора хушбахтии як каси дигаре дида наметавонад. ман ҳамун шахсоне ки ҳамин гапоро менависанд ҳамин ҳис мекунам даст значит ва ё бебахтанд хушбахтии як каси дигара наметавонанд бинанд. ба ҳамин менависанд ки ватсапи ма дар рӯи экран ҳаст. чӣ проблема ма чӣ бадитон кардам дар ватсапам бинависен гав мезанем. дар комментария хитона ғам натиян ура ҳеҷ ка намебина. комментариҳои мо маҳкаманд. тамошобино хеле гардондум шуна дар охир баъд как всегда бояд ино бе игрушка иҷа намебироям. ин хеле игрушкашон гирифтам. и попкорн ҳозир мебарам шуна кафе шашликшон мегирам баъд хонашон мебарам. шаварам бар сари мошин рафт. мошина дур да гуфт парковка кардагӣ. шумо ҳамиҷа шита истен гуфт. ялава ки парк даштагӣ ҷамира сураҳа меркна духтар бачаҷон бефараим тамошобинолиам бефараим намомада ганда почаву сахт дардора.
тамошобино вай омадем. Шашлик хуҷанд омадем. Берун даштаги чиххисру боқи мондаи одамо ҳама дастшӯӣ рафтам. Вақати Фотима кор кадаштам. Фотимчик хурдаистай наомад. Да. тамом тамошобино роҳ ба сӯи хона рафтаистем. Шабона беҳад шаҳри Тюмен хушрӯвай. бо ҳама домои нав дора. Ҳамин шаҳре ба фикрам равай чихалия ки доми кӯҳна ва пиши кам дора. ҳама ҷо домои нав беҳад хушрӯ. Қадометон ки Тюмен мехоҳен зиндагӣ кардан биёен беҳад шаҳри ором, шаҳри гарм, шаҳри хушрӯ пешрафта. Мада маҳқул. бо чӣ гуфтаниям. Баъд ба наздикии тамошобино вай буд 5 июн да випускники Мустафо буд. Садик тамом шид бигем випускникӣ кадан. Ранги синфҳо 11 хайрот кадан. Хай рафтем. Дипломаш додан. барои ман диплом додан ки фарзанди ман ба тарбия буд. Да Садик бо вай додан винетка додан. суратошона ҳамаш фасон хушрӯ. баъди ҳамин навор мемонам випускники Мустафора. шахсонет ки хоҳиш дорем тамоша кунем. Захар, куда ты смотришь?
Витя, давай. Ой, а это что, детский сад?